Салом алейкум бародаро. Бетараф набошед. Озодӣ ба иззат тамом. бародарони азиз, салом ба ҳама, ба тамоми муҳоҷироне ки дар тамоми дунё ҳастанд. Бародаро, бовар кунед, ай барои Аллоҳ хизмати ҳамин инсон бовар ки ба дараҷаи олӣ дамоғ шумо расида. Агар дамоғ шумо нарасида бошад, да як бародари мо расида, да як хоҳари мо расидааст. Дар ҳолати вақти карантин бил, ҳар одам, ҳар инсон ай барои худо бига ки иззат ҳамон ҳеҷ агар хизмат нака боша, дар ман ака боша, дар бародари ма кагия, дар ман ака боша, дар хеши ма кадагия, дар як мусулмон кадагия, мусулмон бародари мусулмон аст. барои ҳамун фии хел нагӯед ки да ман накасе, ман чикор дорам. итари гап нест бародаро, итари накунен. илтимос барои Аллоҳ як таига бондагия, ҳамин иззат ҳамон бондагия. агар мо ҳамира натонем ягон илоҷе ки ба озодӣ бировардан, дига мо зиндагӣ барои мо ҳичай. лишна дар ҳамин Москва зиндагӣ барои мо ҳичай. мо дига барои чӣ зиндагӣ мекунем? барои чӣ? ки моро мебаранд, мезананд, мекушанд, мепартоянд, дамор дил ҷигарта мекунанд, дангал мекунанд. ҳеҷ катра намегӯяд то ки саг ё одам. барои ҳамин бародаро бигирен маскотона, дига басе маска паска. таваккал ба худо. мо талаб мекунем. мо ягон угражат, ягон оружия надорем, ягон чизи дига надорем. мо талаб кесем. мо то вақти иззат ҳамон озод накунем, мо хаб намекунем. иззат ҳамона озод кунен, моро ишон битен, саломат аст, киштенаш зинда намедонем, ҳеҷ ка намедона иззат ҳамона ки дар чӣ ҳолат ай. иззат ҳамона озод кунен. илтимос ҳукуматдорои Тоҷикистон баъд бародарони муҳоҷир вақте ки дар вақташ пеши бар мезаден, шери нар мегуфтен, як бор шери нар гуфтем, пастава кардем, куни хар кардем, раҳмати каромат шариф мурд. ай пиштиш ягон кас иша ай пиштиш шери нар гуфтем, хаб кунем, иша нобуд кунанд. дига агар баъди ки ҳамин иззат ҳамона ки мо натонистем озод карда, дига ягон тамон ягон сухан наген шери нарем ё паланги нарем, ҳичи наген. рӯба бигем бигардем. рӯба бародаро, рӯба. агар ки мо натонем ҳамин талаб накунем иззат ҳамона, саломатиша, ай озодиша, мо дигар рӯбаем. ай рӯба да шағолем. шағолам ҳисоб намекунем, рӯбаам ҳисоб намекунем. химона шағол ки ҳав мекунем, ҳичи талаб мекунем. мо як ҳамин мо да ягон чизи ҳукумат дар кор нест. чӣ коре мекунем дар Тоҷикистон бикунем. мо да ягон чизтон дар кор нест. иззат ҳамона ба мо бигардонен, иззат ҳамон дар болои сари мо беста, мо кор кунем, бар давлати Тоҷикистона сумроӣ кунем. Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. ман аз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озодии бародар иззат ҳамонро талаб мекунам. озодии ба бародар иззат ҳамон, озодии ба бародар иззат ҳамон, озодии ба бародар иззат ҳамон. ҳукуматдоро камтар инсофам дар корай, камтар раҳмам дар корай. шумо шири инсоният хӯрдагӣ бошен, камтар раҳм инсоф мекунед. чӣ даи қадар зулму золимӣ шидааст дига. бас будаги камтар раҳм кунен дига. хай дидестне ки намешава, хай хирапотун дига намегзара ба сари мардум. мардум чишмшун ҳуй шида аз мардум сафед аз сиёҳ дига фарқ мекунад. бас будаги дига зулму золимӣ ёхӣ. камтарак ай худо битарсен, камтар рӯзи қиёмат на фикр кунен. ин чиз саволу ҷавоб дорад, дар ин дунё ҳам дора, дар ӯ дунё ҳам саволу ҷавоб дора. бародаро, ҳукуматиё, камтарак инсоф кунен, камтарак фикри ояндатона кунен, фикри фарзандотона кунен. бародаро, ҳеҷ кас шуморо угражат намекунад. просто камтарак шумо ҳам фикр кунен. ин корҳои кардаистен, ин корҳои шумо ғайри инсоният ай. Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. ман шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳукумати Тоҷикистон талаби озодии иззат ҳамона мекунам. бародара озод кунед. бародар бегуноҳ ай. хитона карочи ба девнагӣ назанед. ин кинову спектаклҳои шумо дига намегзара, ҳеҷ ка бовар надора. камтарак хатяби шарм кунед. мардумам гов нестай. дига ҳар як кори шуморо бовар бикунаву дига шуморо
короче гапам шуморо гуфтана ҳайфай вообще-то. короче агар озод кине беҳтарина, агар озод накине маҷбурем мо видео кардан гирем. мо ҳам тарс надорем дига. ба ин кортон агар тарсонданӣ боше, ин фақат фикри шумо, ин моро касатса намекунад. так кортон боша биёен моро бигире бибаре ба ҷои иззат амона. коре ки иззат амон мекунад ягон таи шумо ку кара наметонед, лекин морам када наметонед. иқа мардум, иқа беваву сағраи камбағал иҷа омада ки ора нигоҳ мекунад. ба оилаи ин шахс сабр, худованд сабр тиашона. хай гуфтани ма пашкара ки политика ҳамия лезид кади як гапу чап мешава. ҳеҷ гап немебуромадагист бародариму, иншааллоҳ набуроя маҷбур мекунем ки буроранд. ба хубиҳай ба гандагиҳай шербачако ақифнишинӣ накине, бетарафӣ накине. бародар бетараф набуд, тарафдори ҳамаи мову шумо буд. мо ҳам дар як шаҳри дурем. рости гап бародар азиза фақат дар видео дидагием. хай номусу виҷдонмон намонда, аги набуромадем видео кардем. и далниши кардан мегирем бо видео, иншааллоҳ, то бародара халос накунад. ҳукуматиҳо шармандаи зиёд хитона накунем. бародар беҳтарин одама. мардумам сабршона лабрез накуне. боқӣ дар амони аллоҳ. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Man hamchunam shahrvandi Jumhuriyat Tojikiston az hukumati Tojikiston xohonam va talab dorам ki akay Salmonni ozod qilinglar. Zero on gunoh ham nakardast va gunoh ham nadorad va xizmati o tanho ba muhojiron rasida است و تمام مهاجرانی که بیرون از کشورند. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. من یک شهروند جمهوری تاجیکستان میخوام عزت امان آزاد شود. آزادی به عزت امان، آزادی به عزت امان، آزادی به عزت امان. سلام علیکم با خلق غریب. آزادی با اکای عزت امان، آزادی میخواهیم. از حکومت جمهوری تاجیکستان طلب میکنیم که اکای عزت را تیز ترک با آزادی رها کنند. خداوند همه نگهبان باشه. تا این درجه را خلق عذاب میتین. غمخوری کمبغلا همون انسان است و یگان گناه نداره. التماس میکنیم با آزادی اکای عزت امون آزاد کنین. خداوند نگهبانتان باشه. سلام علیکم. من از شهروند جمهوری تاجیکستان از حکومت تاجیکستان طلب می نمایم که عزت امان را آزاد نماید.